салом дӯстони азиз, яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон ҳамлагари мунтахаби Португалия Криштиану Роналду ахиран ба дастаи Ал-Наср гузариш намуд. хабарро сомонаҳои марбути бошгоҳи арабистонӣ тасдиқ намуданд. тибқи маълумот, Роналду бо Ал-Наср барои 2 мавсим шартнома ба имзо расонида, дар асоси он 200 миллион евро ба даст хоҳад овард. маоши солонааш 75 миллион евроӣ ва боқимонда аз ҳисоби рекламаву дигар даромадҳо мебошад. дар иттилоияи Ал-Наср навишта шудааст ки таърихи ҷадид сохта мешавад. гузариши Роналду на танҳо барои дастаи мо, балки барои тамоми Арабистон ва умуман Осиё манфиати калон хоҳад дошт. ӯ василаи рӯҳбаландӣ дар роҳи рушди футбол мегардад. ба хонаи худат хуш омадӣ, Роналду, навишта шудааст дар охири маълумоти Ал-Наср. гузариши Роналду ба бошгоҳи осиёиро бисёре аз мухлисони футбол дар саросари ҷаҳон хуш қабул накарданд. ба андешаи онҳо Роналду ҳам мисли баъзе бозингарони дигар маблағро интихоб кард, на футболро. дӯстони азиз, дар ин масъала ба фикри онҳо розӣ шуда наметавонем, зеро баъд аз мусоҳибаи ҷанҷолии Роналду ва қатъ гардидани шартнома бо Манчестер Юнайтед, тамоми Аврупо ба қавле зиддаш шуданд. агенти футболбоз бо 8 дастаи аврупоӣ барои ҳамкорӣ бо ӯ дархост дод, вале ҳамаи онҳо аз бозингар даст кашиданд. фикр мекунам ин махсус буд, зеро склети Криштиану Роналду барои баъзе аз онҳо тӯҳфаи бебаҳои тамоми таърихи фаъолияташон мебуд. Криштиану моҳе баъд 38 сола мешавад ва табиист ки дар ин синну сол бозингарони бомаҳорат ба лигаҳои дигар мегузаранд, оҳиста оҳиста худро аз футбол дур мекунанд. яке аз чунин лигаҳо MLS-и Амрико мебошад, ки он ҷо низ бозингарон пули калон ба даст меоранд. Роналду тавонист ки ба мисли Инеста қолабшиканӣ намояд, на ба Амрико, балки ба Осиё биёяд. бозӣ кардани дорандаи 5 карат тӯпи тилло ва шоҳи лигаи қаҳрамонҳои Аврупо дар Осиё барои қитъа воқеан фоли нек аст. ба Аврупое ки қаҳрамони 20 солаи футболашро қадр накард, шармандагии бузурге хоҳад буд. бигзор Роналду баръакси Аврупо дар футболи Осиё эҳтиром бинад. бошгоҳи Ал-Наср аз рӯи рейтинг дар Арабистони Саудӣ ба сегона дохил мешавад, аммо дар асри 21 ҷоизаҳои кам ба даст овардааст. махсусан дар мусобиқаҳои осиёӣ дастоварди калоне надорад. новобаста ба он ки дар бошгоҳ чанд бозингари аврупоӣ маҳорат нишон медиҳанд, онҳо дар соҳиб шудан ба ҷоиза мушкил мекашанд. акнун бо омадани Роналду шояд ҳам ҷоизаҳои дохилӣ ва қоравии даста зиёд гардад. Криштиану Роналду дар дастаи наваш низ бо рақами 7 бозӣ хоҳад кард. ин рақамро пештар бозингари тоҷиктабори ӯзбекистонии Ал-Наср Ҷалолиддин Машарипов ба бар мекард. акнун Машарипов бо рақами 77 бозӣ хоҳад кард. Роналду 5 феврали соли 1985 дар шаҳраки Фуншали Португалия дар оилаи боғбон ва сарошпаз таваллуд шудааст. ҳунарнамоиашро аз бошгоҳи спортинги кишвараш оғоз намуда, баъдан дар дастаҳои Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид ва Ювентус ба ҳайси ҳамлагари маҳорат нишон дод. Роналду то имрӯз 5 маротиба Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо, 4 маротиба ҷоми Қаҳрамонҳои ҷаҳон байни бошгоҳҳо, 2 карат ҷоми Олии Аврупо ва дар ҳайати бошгоҳҳои Юнайтед, Реал Мадрид ва Ювентус чанд маротибагӣ қаҳрамонии кишварҳоро ба даст овардааст. дар ҳайати мунтахаби Португалия бошад Криштиану соли 2016 қаҳрамони Аврупо ва соли 2019 ғолиби Лигаи Миллатҳои Аврупо гардид. ӯ беҳтарин бозингар дар таърихи Аврупо дониста шудааст. дорандаи 5 тӯпи тиллоӣ, 4 кафши тиллоӣ ва чанд карата унвони беҳтарин бозингари соли FIFA мебошад. дӯстони азиз, омадани Роналду ба футболи Осиё ба рушди футбол таъсири худро мерасонад, зеро мухлисон, бозингарони ҷавон ва дар умум алоқамандони футбол дар бозиҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё метавонанд Роналдуро аз наздик бинанд. дидани бозингарони маъруф ба дигарҳо ангеза хоҳад дод. дар охир Роналдуро ба Осиё хушомадед мегӯем. хайр.